ҷавонон то кадом андоза метавонанд ки ояндаи миллат бошанд? ҷавонон то ҳамон андоза метавонанд ояндаи миллат бошанд ки то кадом андоза имрӯзиёни миллат ба онҳо имконият медиҳанд. бечуну чаро мо ояндаи миллатем, пас мо нестем ки аст? аммо чӣ гуна ояндаи миллат мешавем ва ба ин ҷомеа саҳм мегузорем? ин аст суол. вақте ки мо имрӯз саводи кофӣ надорем, ихтиро надорем, чӣ гуна метавонем мо ифтихор дошта бошем ки мо ояндаи миллат ҳастем? масалан мана кадоми шумо ягон идеяи нав доред, ягон барномаи беҳтар доред барои оянда ки мана ҳамин ҷо мегӯяд ки ман ҳамин хел барнома дорам. ман дар Япония донишҷӯён ба қарибӣ ихтиро кардан, уно фикр кардан, гуфтанд ки вақте ки коргари давлатӣ бо бастани галстук ба корхона ворид мешавад, қувваи барқ зиёд сарф мешавад. ихтироро бубинед. аз кадом хотир вақте галстукро баст, хуб гулияш намедонам бисёртар гармӣ, одам дар худ бисёртар гармиро эҳсос мекунад. уно гуфтанд ки вақте коргарои давлат бе галстук ба ҷои кор оянд, ҳамон кондитсионера дар дараҷаи 28 не, дар дараҷаи 20 мемонанд, 18 мемонанд. аз ҳамин лиҳоз қувваи барқ сарфа мешавад. бубинед кадом ҷавони ҷопонӣ аз хурдӣ дар фикраш бошад ки ман баъди тамом кардан дар Русия муҳоҷират мерам ба ҷои дигар, ё ки баъди тамом кардан ман он имкона надорам ки дар донишгоҳ дохил шавам ва гурез аз гӯем ба истилоҳ аблава бошад. яъне кадом ҷавон ина ҷавони тоҷик ина фикр намекунад. аммо ин мушкил дар Япония нест. бубинед ҷавонои фаъол, ҷавонои хуб хела ба маҳорат дар мактабҳои миёна пайдо мешаванд. баъди тамом кардан аз набуди иқтисод, аз набуди хуб маблағи кофӣ дар донишгоҳ дохил шудан наметавонанд ва роҳ ба сӯи муҳоҷират мегиранд ва он қувваи кори ҳама дигар дар Русия мешавад ба сарфи корҳои гӯем сиёҳ вай мешавад. бубинед ё ки бештари аз донишҷӯён баъзан мешавад ки баъзе ихтироҳот дида мешавад дар аммо донишҷӯ тамом мекунад корҳои лабораториш ҳам ҳарчанде ки он қадар намоён нест тамом мекунад ва он такмил мехоҳад. аммо вақте ки донишгоҳ тамом кард мебинад ки ҷои кор нест, имконият нест ва барои амалӣ кардани он лоиҳае ки дорад маблағ нест, бо роҳ пеш мегирад ба сӯи кишварҳои дигар ё он ихтироъ ки дорад онро мефурӯшад ба дигар кишварҳо. агар мо ояндаи миллат шуда метавонистем, магар мағзуни Чорӣ чемпиони Осиё мешуд, магар Расул Боқиев чемпиони масалан ҷаҳон мешуд, магар садҳо донишҷӯёну талабагони мо рафта дар давлатҳои хориҷа аз олимпиадаҳои фаннӣ медалҳои нуқраву биринҷиву тиллогиро меомаданд. албатта ин нишонҳои он аст ки мо метавонем, яъне ки метавонем. шуори мо бояд бошад метавонем бошад. аммо ман дар чанд ҷое пешниҳод ҳам кардам ва бо ҳамроҳии муаллимони равоншинос, онҳое ки аз фанни психология дарс мекунанд, маслиҳат ҳам кардам ки бояд имрӯз як китоби ҳаҷман калон дар бораи психологияи мардуми тоҷик нависта шавад. мардуми мо, умуман ҷавонони мо қувва доранд, аммо роҳи сарф кардани ҳамона намедонанд. яъне ки набинед вақте ки дар ҳақиқатан фикрҳои инҳо ҳам ҷон дорад, вақте ки онҳо қувваи ихтироъкорӣ доранд, дар як афкори баланди ихтироъ кашофӣ доранд, онҳо мехоҳанд як чизро ихтироъ кунанд, аммо медонанд ки ҳамон пазироӣ хуб намеёбад ё ки лаборатория надоранд, дастгирӣ надоранд. масалан дар мактабҳои миёна мо аксар корҳои лабораториро назариявӣ менависем ки ин моддаро ба ин модда пайваст кардем, мана ин модда ҳосил шуд, назариявӣ. аммо вай вақте ки дар лаборатория дар мактаб ҳаст, дар омада ҳақиқатан бо он моддаҳо, бо он асбобҳои айёнӣ вақте ки сару кор мекунем, вай дигар аст. яъне мо қудрат дорем, мо тавоноӣ дорем. имрӯз солҳои таҳсил дар мактаб як бигӯем сухане шунида будам ки гӯё ҷавоне аз донишгоҳи тиббӣ як намуди доруе истеҳсол кардааст ки он намуди дору қариб ки дар ҷаҳон ноёфт будааст ва ҳамон ҷавонро то ҳатто таҳсилро хатм накарда аллакай гирифта бурданд ба Германия. барои чӣ ӯро ба Германия бурданд? пас дар Тоҷикистон ки хизмат кунад? не, барои чӣ мо имконият додем? барои чӣ мо имконият додем ки ҷавоне дар таърихи бигӯем шояд истиқлолият як дораи ихтироъ кардан, боз барои чӣ имконият додем ки ӯ равад? барои чӣ мо имконият додем ки ӯро баранд? гап дар саре ки барои чӣ ӯ рафт? мо ин фикри солим доштан, оё имрӯз ҷавони имрӯз мо аз баҳри он ихтироъоти таҷҳизоту дигар бигзарем. барои мо
хориҷон барои мо мошин сохтанд, барои мо ҳамаша кифоя. мо бояд фикри солим дошта бошем ки ҳадиақал он абзорҳое ки ваё сохтанд мо дуруст истифода барем. ҳар як фарди тоҷикистон масъулияташа ҳис кунад, масъулияти шахсии худаша ва танҳо барои манфиати шахсӣ зиндагӣ накарда барои ҷомеа, барои ҳамчунин барои миллатмон кӯшиш кунад ва дар ҳалли баъзе мушкилиҳо нисбати дигар шаҳрвандон бефарқ набошанд. ин аллакай яке аз нишонаҳои бедории мо мешавад. ҳар як ҷавон хиштаншинос бошад, ватандӯст бошад ва ба иродаи қавӣ дошта бошаду ҳамаи ҳуқуқҳои худро аз ҳуқуқҳои худ дифоъ карда тавонад. ҳамаи он суханҳое ки инҷо дард шуд танҳо ба як мақсад аст: саҳм гузоштан дар пешрафти ватан. муваффақ бошед.